ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар як мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 110,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 110,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, наздики Мошинбозор. 3 сотиқ заминай, 3 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 168,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, повороти Колхози Россия. якхонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 35 квадратный метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. доми 12 ошонага, дата лифт дорад. нархаш 295,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. духонага квартира дар 16-ум ошона қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 16 ошонага. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. дата лифт дорад. нархаш 353,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. 5 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 14 микрорайон 6 сотиқ заминай 5 дар хона об свет дар наздикиш аст ҳуҷҷатош 100% аст гирдаш маҳкам аст хонаҳо без ремонт коробка аст нархаш 175 000 сомон касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед хонаи фурӯшӣ дар шаҳри тусинзода 4 микрорайон духонага квартира дар 6 ошона қарор дорад 64 квадрати метр новостройка аст хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст об свет дорад ҳуҷҷатош 100% аст ҳамаи хонаҳо евроремонт хона дар наздики мактаб рӯи калон дар наздикиш аст нархаш 290 000 сомон касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад варианти алишиам ҳастай бародаро агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 12 микрорайон духонага квартира дар 7 ошона қарор дорад 68 квадрати метр новостройка аст хонаҳо без ремонт коробка аст хонаро срочно фурӯхта мешавад нархаш 220 000 сомон касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе повороти аэропорт духонага квартира дар 16 ошона қарор дорад 71 квадрати метр новостройка аст хонаҳо без ремонт коробка аст об свет дорад ҳуҷҷатош 100% аст хона дар наздики мактаб садик рӯи калон дар наздикиш аст нархаш 364 000 сомон касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед дӯстони азиз видеои мо ба охир расид ҳама киса саломат бошед аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад хай дӯстони азиз то видеоҳои оянда хай